катман ин ибора дар варзиши имрӯза хеле маъмул аст. омода сохтани варзишгар ба дилхо муҳорибаҳо аз қабили бокс, кикбоксинг ва санъати муҳорибаҳои омехта кат буридан манмард унвон мегардад. пайдоиши ин навъро аз кишварҳои аврупо аниқтараш ба Рими қадим, Испания ва Гретсия рабт медиҳанд. гуфта мешавад ки бастани дасту бозиҳои гладиаторҳои ҳамон замонро катманҳо омода мекарданд. федератсияи таҷмаъ аз зумраи федератсияҳое мебошад ки дар тӯли фаъолияти сесолааш аз лиҳози варзишгарону доваронаш тавонист ки зери таваҷҷӯҳи коршиносони IMF қарор гирад. ду довари байналмилалӣ, як табиби варзишӣ ва як катманист аз ин пас дар федератсияи мазкур кор ва фаъолият мекунад. Мурод Шарипов ягона нафаре мебошад ки дар Тоҷикистон ин унвонро соҳиб гардад. пештар ӯ ба ҳайси рассом ва дизайнер кор ва фаъолият мекард. ҳунари волои ӯро метавонем ҳангоми дидан кардан аз толори UFC Gym ва як қатор толорҳое ки дар дигар кишварҳо аллакай қомат афрохтаанд бубинем. бо кӯмаки федератсия аз ин пас ӯро дар ҷаҳон ба ҳайси катманиз мешиносанд. ҳамин Европа, Америка беҳад зиёдан катмено. Централни Азия мумкин як 3-4 кас боша ҳамагӣ. ADC ин се ҳарф се категорияро мефаҳмонад. ҳангоми таҳсил намудан якум дараҷаи S тақдим карда мешавад. баъдан бо гузарондани чанд мусобиқаҳо катмани дараҷаи S дошта метавонад барои гирифтани категорияи D боз аз санҷиш гузарад. ҳуқуқи печондан, ҳуқуқи хизматрасонӣ ҳамчун катмен мо дорем. ҳуқуқи дарс додан надорем. Дигар катменҳоро тайёр кардан надорем. баъд дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ҳуқуқи дуруни октагон биромадан, рассечениё қатъи кор кардана дорем фақат таҳти назорати катмени категорияи D. хе танҳо худмон биромадан наметавонем. дар мусобиқаҳои локални ҷумҳуриявӣ ҳуқуқ дорем. дар UFC иҷозат ҳаст, не ки скаутҳову ҳамун роҳбарое ки даъват мекунанд катменҳоро UFC C умуман нигоҳ намекунанд. фақат D. барои як варзишгарро тайёр намудан 15 дақиқа лозим меояд. тарзи бастани он аз нави варзиш вобастагӣ дорад. барои греплинг асос кистя мебандӣ, ичилика мебандӣ. тамом. Не ки ҳаст ки бо барои греплинг инеҷа заплатка мемонем, иҷа мепечонем, ина чиликаро уже намепечонем. аксарият вақт мисол ина кавказиё ина хел мебанданд. вазифаи мо пешниҳод ки не барои бехатарӣ ки биё иҷа там заплатка монем, меган не лозим нест, мо фақат ҳамиҷа ҳамиҷаро банд тамом. европейцо меган иҷада мон заплатка. пеш аз бастани даст катман бояд 1 ва ё 2 дақиқадастони варзишгарро маҳз кунад. бастани матои махсус ин ихтиёрист, вале варзишгар набояд аз он саркашӣ кунад, зеро як ҷароҳати хурдакак метавонад ба карьераи варзишии ӯ зарар расонад. устухонои даст, болои даст, устухонои бориканд, баъд рагам бисёяд. ин барои бехатарие ки чӣ нашавад, устухоно нашиканад. ин ихтиёрие маҷбурӣ нест. мақсад варзишгар ки бага ки не лозим нест, ягон ҷои маҷбуриш нест. не ки мо мисол вазифамона ҳаракат мекунем ки ҳеҷ не ақаллан инам қаша печонем. барое ки бисёри вақт инами чилик травма мегира ё кист. инам ду ҷои нозука. барои как минимум мо ҳаракат мекунем ки варзишгар ҳамида биёрем ки розӣ кунем ки биё ақаллан мо ҳамиҷата печонем. пас аз бастан варзишгар анқариб 1 соат вақтро дар ихтиёр дорад. ҳангоми нороҳат шудан метавонад дубора назди катман раваду онро ислоҳ намояд. дар сурати худ ба он кор гирифтан варзишгарро аз мусобиқа берун месозанд. агар иваз каданӣ бошанд сразу муайян мешавад, барое ки мо ҳар як нами пайвандии чира тейпа метка мемонем. агар ҳуй када печондагӣ боша, метка ҷунбидагӣ боша, чӣ мекунад? метавонад дисквалификатсия кунад. барое ки катмен корша мекуна, катмени калон кори катмена тафтиш мекуна, баъд имзо мекунанд, баъди тафтиш баъд ҷавоб метиҳанд. ду нави печонидани дастон бо матои махсус мавҷуд аст. нафаре ки дар замин кор мекунад, яъне аз усули партерӣ истифода мебарад, ана ин гуна бояд дастони худро бо мато печонад. барои гӯштингиро, барои касе бисёр партер, греплинг, BJJ кор мекунад, ин тарзи бастане ҳаст ки иҷаша мепечонад. вақти пурра шид, чиликора ҳар як чиликам мебандӣ. ина кулачок падложкаи ғавс мекунӣ. барои гӯштингиро ҳаст, ин хел ҳаст, ина ин қисм ҷои устухонои борик. уҷарам мисол ҳами бинта
чанд қабат мекунем нехе инеҷехе мемонем ва мепечонем фақат ҳамин қисма. ҳар нафаре ки бо даст ҳаракат мекунад яъне базаи боксро дорад ба ин тавр дастон баста мешавад. И зиёдтар ба печондани боксёро монанда. Ҳамиқа фарқияташ ки мо банди даста то иҷара мебандем, боксёро то иҷара мебандад. дар пеш наврасони моро чемпионати ҷаҳон дар шаҳри Абу-Даби интизор аст. Ин мастер-класс имкон медиҳад ки онҳо аз ин нозукиҳо ба хубӣ огаҳ шаванду дар баробари ҷароҳат нагирифтан ҳамзамон ба иштибоҳ ҳам роҳ надиҳанд. Аксарият аҳамият намедиҳад, мегӯяд чизи муҳим нест, яки беҳад чизи муҳим аст. Ҳамин як перетяжка ҳисоб ки бой додӣ, барое ки дастда хун намеравад. Хун рафт даст шох мешавад. Тамом. 3 тов рафт, дидем ки камтар ҷихидестай бигем. Барое ки ҳам мавридаш баъд ҳамин 3 тове бигем ки мисол ҳамҷа сахта яки мулоима. Ҳоз созай на ҷихидестай. Даста ҳуй бихаб. Доим ҳаракат кунӣ нахе. Барое чи аксарияти вақт гуфтӣ ку инҷара меҷихад даст шох мешавад. Барое ки даста нахе мехапӣ. Вақте мепечонад ҳаракат кунӣ даст максимум ҳуй бошад. ин ҳамун страховкаи хитона ки ба дастои нахели лабш нашаванд баъди печондан. Мурод Шарипов мегӯяд новобаста аз оне ки дар Тоҷикистон мусобиқаҳо пайҳам баргузор мегарданд, ин ба катман набояд монеъ эҷод намояд, чун ба иқтидори Федератсияи Таҷмаф боварӣ дорад. Қадами аввал гузошта шудааст, чун нақша аст ки як тими мукаммали катмани тоҷикона ба ҷаҳониён бояд муаррифӣ гардаду танҳо вақти муайяншуда метавонад кори федератсияро ба ҳамагон муаррифӣ намояд.